мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол барои дарёфти ҷоми рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон миёни кормандони васоити ахбори омма ҷанбаст гардид. чорабинии варзишӣ бо ташаббуси кумитаи ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида шуд. вохӯрии ниҳоӣ миёни кормандони шабакаи иттилоотӣ ҷаҳоннамо ва хабаргузории озодагон доир гардида бо натиҷаи 3-0 дастаи ҷаҳоннамо ғолибият ба даст овард. вохӯриҳои қаблӣ миёни 8 даста ки ба ду гурӯҳ тақсим шуда буданд шадид ва тезутун сурат гирифт. кормандони шабакаи навтаъсиси варзиш ки дар вохӯрии нимниҳоӣ аз дастаи ҷаҳоннамо бо ҳисоби бузург шикаст хӯрда буданд барои мақоми сеюм бо тими ҷумҳурият дидор анҷом дода соҳиби медали биринҷӣ гардиданд. мусобиқаи мазкур анъанавӣ буда он ҳамасола миёни кормандони аҳли қалам гузаронида мешавад. соли гузашта ҷоми мусобиқа насиби тими фараж гардид ки дар вохӯрии ниҳоӣ бо дастаи ҷаҳоннамо дидор анҷом дода буд. вохӯрии волейболбозон шурӯъ аз 1 то 5 апрел идома ёфта дар оянда кумитаи тадорукот дар баробари мусобиқаи волейбол баргузории мусобиқаи теннисро низ миёни кормандони васоити ахбори омма ба нақша гузоштааст. ҳамин тариқ дастаи ҷаҳоннамо бо бештари имтиёзҳо мақоми аввалро касб намуда соҳиби медал ва ҷоми ҷавонони тоҷикистон гардид. зинаи дуввумро бошад хабаргузории озодагон касб намуд. кормандони шабакаи варзиш медали биринҷӣ ба гардан овехтанд. мақсад аз баргузории мусобиқа ташвиқу тарғиби волейбол, мустаҳкам намудани дӯстӣ миёни кормандони васоити ахбори омма ва ба варзиш роҳ овардани ҷавонон мебошад. бояд тазаккур дод ки кормандони васоити ахбори омма ҳамеша дар мусобиқаҳои мухталифи варзишӣ фаъолона ширкат варзида ба ин васила кӯшиш менамоянд то таҳти шиори варзиш гарави саломатист пешбарандаи тарзи дурусти ҳаёти солим бошанд.